карда шумо пул ба даст намеоред? Дар ин ду курсӣ дар як вақт нишаста намешавад. Ман тавсия намедиҳам. ман инсони хеле меҳнатдӯстам. баъзан ин дарди сарам мешавад. ман мушкилоте меофарам ки лозим набуданд ва аслан набояд мекардам. асосан онҳо бизнесмен мебошанд, на сармоягузор. акнун ман мешинам ва бахтамро интизор мешавам. вақтеро ки бахтам механдад. чунки ӯ мегӯяд ки чӣ дар кор бароям бас аст. ӯ ба сатҳи дилхоҳи худ расидааст. бовар кунед, ин $100 миллион арзиш дорад. ё ба даст меоред ва ё аз зарар худдорӣ мекунед. салом алейкум бинандагони муҳтарам, шунавандагони азиз ва хонандагони гиромии мо. муддатҳои дароз ман одамонеро ҷустам ки меарзад бо онҳо мусоҳиба кунӣ. онҳо таҷрибаи зиёд доранд. онҳо ба мо кӯмак мекунанд ва қадамҳои навбатиро нишон медиҳанд ки чӣ тавр ба дараҷаи нав баромадан ва бизнеси худро боло бурдан мумкин аст, чӣ тавр даромади корро зиёд кардан мумкин аст ва ғайра. ва ман роликҳои гуногуни муҳтарам Марғулан Сейсенбоевро муддати зиёд тамошо кардам. ман ин касро устоди худам мешуморам. аз ин рӯ ниҳоят имрӯз тавонистам бо ин кас вохӯрам ва мо эшонро ба мусоҳиба даъват намудем. ба ин макон хуш омадед муҳтарам Марғулан Сейсенбоев. ман хеле шодам ки шумо вақт ёфтед ва ба ин вохӯрӣ омадед. фикр мекунам ки ин мусоҳиба ба одамони зиёде фоида мебахшад. барои чӣ? барои он ки он одамоне ки китобҳои маро хонданд ва аудиторие ки ман дорам, хулоса фалсафаи ману шумо аз як ҷиҳат ба ҳам монанд аст. ман писари чӯпони оддиям, дар деҳа ба воя расидам. ман фарзанди даҳум дар оилам. шумо бошед, дар яке аз мусоҳибаҳоятон гуфтед ки ман бо чӯпонӣ калон шудам ва ғайра. чунин саргузаштҳо доштаед. ва баъд ман якчанд бор муфлис шудам. рӯзҳои вазнин доштам, дар азоб будам, ҷинояткорон маро таҳқир мекарданд, қарздор будам ва ғайра. вале мисли шумо дар ҳаҷми миллиардҳо не, аммо ҳамон марҳилаи зиндагии ман хеле душвор буд. вақте даромад надорӣ, вақте пул надорӣ, вақте ту танҳои сарпаноҳ надорӣ, касе надорӣ ки муроҷиат кунӣ. $100 миллион қарзи калон аст вақте даромад надорӣ. ин осон нест. вазъияти шумо бошад аз ин ҳам бадтар будааст. зеро сухан дар бораи $100 миллиард мерафт. барои ҳамин ба ин ҷо хуш омадед. фикр мекунам ки ин мусоҳиба хеле фоиданок хоҳад буд. ташаккури зиёд. раҳмат Саид Мурод. барои чунин тавсифҳо, барои чунин муаррифӣ ман хеле шодам ки шахсан бо шумо шинос шудам ва имрӯз ман дар хизмати шумо қарор дорам. ташаккур. ин ҷо якчанд саволҳоро худам навиштам ва якчанд саволҳоро шогирдони фардиам пешниҳод карданд. ман ба онҳо гуфтам ки имрӯз мусоҳибае дорам. онҳо саволҳояшонро навиштанд ва ҳоло ба шумо мехонам. ҳадаф аз ин мусоҳиба ин аст ки ба шумораи зиёди одамон, махсусан ба тоҷирони хурду миёна кӯмак кунем ки ба сатҳи нав бароянд. ҳангоми буҳрон тиҷораташон нест нашавад, зиён набинанд ва аз домҳо берун шаванд. ҳадаф аз ин мусоҳиба асосан ҳамин аст. хуш, саволи якум чунин аст. чунин одамоне ҳастанд ки бо бизнес машғуланд вале маълумот надоранд. аммо аз чӣ бошад ки баъзеашон хеле муваффақанд? чунин гурӯҳи одамоне ҳастанд ки махсусан ҳамин соҳаро хонданд, шояд дар донишгоҳҳо ва ё MBA ҳатто ба тренингҳо рафта хонданд, аммо на ҳамеша муваффақанд. шумо чӣ фикр доред? сабаби ин чӣ бошад? сабаби ин якчанд омилҳо буда метавонад. пеш аз ҳама дақиқ фаҳмидан дар кор ва ман дар ҳама ҷо дар ин бора мегӯям. барои ба роҳ мондани тиҷорати калони бобарор будани ақл шарт нест. аммо ман шоҳиди чунин ҳолат шудам. ҳама одамони муваффақ ҷӯшу хурӯше доранд. яъне дар ботинашон нерӯ доранд. яъне аввалин хусусият ин аст. барои муваффақ шудан ақл не, энергия дар кор аст пеш аз ҳама. ин омили якум аст. омили дуюм, он хатоҳое ки шояд 99% соҳибкорон мекунанд, мутаассифона, аз он иборат аст ки ҳама фикр мекунанд ки барои муваффақ шудан бояд ҳадафро муайян намуд ва бояд кор кард. ман мегӯям ки ин хатост, барои он ки на ҳамеша барои расидан ба ҳадаф кор кардан дар кор. ман ҳатто аз ин бештар мегӯям. агар хоҳед ки сарватманд шавед, пас шумо набояд ҳамеша кор кунед. ман ҳоло як мисоле меорам. боре мушовирони ҷопонӣ вобаста ба технологияи кайдзен ба заводи русӣ меоянд. роҳбари руси завод корхонаро ба онҳо нишон медиҳад. меҳмонон мебинанд ки дар ҳар як цех ҳама кор мекунанд, фидокорона меҳнат мекунанд.
ва роҳбар фахр карда таъриф мекунад. Ин цех нақшаро 100% иҷро кард. Он цех 120% иҷро кард. Фалон цех 130% иҷро кард. дар охир ӯ бо фахр аз ҷопониҳо мепурсад: то чӣ андоза коргарон муваффақанд? Ҷопониҳо мегӯянд ки шумо тамоман муваффақ нестед. баъд ӯ мепурсад ки чаро? ҷопониҳо ҷавоб медиҳанд ки зеро одамони шумо доим кор мекунанд. вақт нест ки андеша кунам. масъала ҳатто дар ин ҳам нест. нигоҳ кунед. ман назарияи ҳаракате дорам ки ман эҷод кардам. вақте бисёр IT стартаперҳоро қабул мекунам, онҳо доим ба ман нақшаҳояшонро нишон медиҳанд. чӣ тавр онҳо рақибонро мағлуб мекунанд, чӣ тавр ин корро мекунанд ва ғайра. ман ба онҳо мегӯям ки бачаҳо, хатои асосиятон ин аст ки шумо танҳо нақшаи амали худатонро мекашед. аммо дар дунёи беҳаво вакуум зиндагӣ мекунед. дар чунин олам зиндагӣ мекунед, вале олами воқеӣ дар ҷӯш аст. барои ҳамин вобаста ба ин ман назарияи чунин ҳаракатро эҷод кардам. вақте шумо дар ин олам вуҷуд доред, муҳим нест ки шумо амал мекунед ё амал намекунед. ҳатто агар шишта бошеду бо коре банд бошед, пас ба роҳаткурсӣ фишор меоред. пас дар ин олам таъсиреро ба вуҷуд меоред. бале. ба ин олам таъсир карда, шумо се қувваро ба вуҷуд меоред. якум, муқобилият. касе ҳамеша ба кори шумо муқобилият нишон медиҳад. дуюм, ёрмандӣ. касе ҳамеша амалҳои шуморо дастгирӣ мекунад. ва сеюм, таъсири мутақобил. касе ҳамеша назорат мекунад. ӯ метавонад ё муқобилият нишон диҳад ё кӯмак кунад. аз ин рӯ шумо бояд дақиқ фаҳмед. вақте шумо ҳадафатонро муайян мекунед, на ҳамеша бояд сӯи он равед. баъзан мешавад ки ҳадаф сӯи шумо меояд ва ё баъзан мешавад ки дигар қувваҳо шуморо сӯи ҳадафатон мебарад. мисол меорам, агар шумо дар дарё ба заврақе савор шавед ва ҳадафе гузоред ва агар ҷараёни обро дуруст интихоб кунед, пас метавонед ҳеҷ кор накарда ба ҳадафатон расед. ҷараён худа шуморо мебарад. шумо сӯи ҳадаф шино мекунед. варианти дигар, боз ҳамон дарё. агар ҳадаф он су бошаду ҷараён сӯи шумо ҷорӣ бошад, пас ҳадаф худаш сӯи шумо шино мекунад. шумо дар соҳил нишаста коре намекунед. ва мисоли сеюм, вақте бароятон бод мевазад, пас дар заврақ бел задан кори оқилона нахоҳад буд. беҳтараш бодбон гузоред. беҳтараш дар заврақ бодбон монед ва ҳеҷ кор накунед. назар ба он ки азоб кашида тамоми рӯз бел занед. аз ин рӯ ман ҳамеша мегӯям, барои ба ягон ҳадафе расидан ва муваффақ шудан, на ҳамеша кор кардан дар кор. бояд донист ки кай кор кардан дар кор ва кай не. ана ҳамин мувозинат падидаи калидӣ ва муҳим аст. зеро одамон ба шӯр меоянд, хаста мешаванд, чунки беистироҳат кор мекунанд ва гумон мекунанд ки чӣ қадар кор кунанд, ҳамон қадар бештар муваффақ мешаванд. ин тамоман роҳ сӯи камёбӣ нест. ғайр аз ин, ман як мақоли русиро гуфтан мехоҳам. он ин гуна аст: бо меҳнати зиёд дар қаср зиндагӣ намекунӣ. яъне кор карда шумо пули хуб ба даст намеоред. дар ислом фаҳмише ҳаст. вақте шумо кор мекунед, албатта заҳматҳоятон ҳамеша навишта мегардад аз ҷониби худо. шумо як бурида нон кор мекунед, аммо нон, равған, ҳама шароит, қаср, мерседес ва ғайра кор намекунед. худованд подош медиҳад ва баракат ато мекунад, танҳо дар ду ҳолат. якум, вақте ки шумо таваккал мекунед, ва дуюм, вақте ки шумо сабр мекунед. бале. сабр худ чист? ду маъно дорад. сабр интизор шудан ва ҳамчунон тоқат кардан. барои ҳамин на ҳамеша кор кардан дар кор. бар замин барои сарватманд шудан дар ёд гиред, ба ҳадаф наздик шудан дар кор. аммо кор кардан ё накардан ҳатмӣ нест. ин вобаста аст ба ҳолате ки кас қарор ба дорад. ҳолат вобаста аст. ғайр аз ин ҳамеша нигоҳ кардан дар кор. агар боди мусоид вазад, нишаста интизор шудан дар кор. танҳо интизор шудан дар кор. тоқат кардан дар кор, сабр, интизорӣ. бале, бале. ман дар куҷое хонда будам ки чунин гуфта шуда буд: ками он бисёр аст, агар ту корҳои дуруст бикунӣ. бале. ин аз кори зиёд кардану раҳгум задан беҳтар аст. дар воқеъ ман ҳамин гуна инсонам. тавре ки шумо гуфтед, ман ҳамин гунаам. ман инсони хеле меҳнатдӯстам. баъзан ин дарди сарам мешавад. ман мушкилоте меофарам ки лозим набуданд ва набояд мекардам. дар ҳақиқат шояд баъзан ман муҳобот кунам, аз ҳад зиёд кӯшиши ноҷо мекунам. баъзан ҳамин хел мешавад ва табиист ки ба хатоҳо роҳ медиҳам. ва баъд дар охир ин ҳама метавон гуфт ки кӯмак мекунад ки ибрат гирам. кас борҳо хато карда таҷриба меандозад ва барои ояндааш таҳкурсӣ мегузорад ва дигар ба чунин хатоҳо роҳ намедиҳад. боз як чизи хеле муҳим ҳаст. нигоҳ кунед, вақте кор мекунед, шумо метавонед танҳо дар як самт кор кунед. бале. ва чун кор намекунед, метавонед дарҳол ба якчанд самт рӯ оред. яъне
вақте ки ман дар заврақ мешинам ва бел мезанам, пас метавонам танҳо як заврақро идора кунам. Табиист ки корам кам маҳсул мешавад ва чун ман бел намезанам, пас метавонам дар 10 заврақ бодбон гузорам ва онҳо худашон мераванд. Ана ҳамин хел ман бизнесҳои зиёдамро идора мекунам. яъне ман ҳамеша бел намезанам. Дар чанд заврақ бодбон мондаам ва шамол онҳоро пеш мебарад. яъне пеш аз ҳама бояд гӯям ки вақте одамон бениҳоят сарватманд ё миллиардер мешаванд, гап сари он аст ки барои миллиардер шудан пеш аз ҳама хуштоле буданд дар кор. ана ин саволи дигар аст ки ин вобаста аст ба бахти кас, на ба меҳнаташ. шахс вақте ки дертар миллиардер мешавад, ба ҳама мегӯяд ки як вақтҳо ҳар рӯз 16 соатӣ кор мекард, дуруст хоб намерафт ва ғайра. Афсонае мегӯяд ки онро баъди миллиардер шудан мебофад, чунки ба одами оддӣ фаҳмондан душвор аст ки чӣ тавр ӯ бемеҳнат миллиардер шудааст. Дар ҳақиқат ҳамаи миллиардерҳо бо инкишофи сармоягузорияшон чунин сарватманд мешаванд. яъне онҳо ширкате ёфтаанд ё доштаанд ва даромади он афзудааст, яъне на аз ҳисоби меҳнату кор. бале, даромад боло рафтааст. ин мисли боди мувофиқ аст. вақте нархи сармоя боло меравад, ту коре намекунӣ ва пулат зиёд мешавад. бале, ҳамин хел аст, воқеан чунин аст. шумо дар яке аз мусоҳибаҳоятон ба ҳамин гуна савол ҷавоб дода будед ки дар ҳақиқат аксари одамони муваффақу сарватманде ки шумо мебинед, онҳо намегӯянд ки бисёр кор кардаем ва ё намегӯянд ки мо одамони аз ҳад зиёд боақлем ва ғайра. ҳоло лутфан бигӯед, магар ин баръакси он сухан нест? назарияе ки мо дар ҳама ҷо мегӯем ва ҳоло мегӯем ки бихон, болои худ кор кун ки воқеан рушд ёбӣ. агар худро тағйир диҳӣ, тиҷорататро ҳам тағйир медиҳӣ. тиҷоратат аз ҳадди фаҳмиши ту боло рафта наметавонад. магар суханонатон зидди ҳамин гапҳо нест? одаме ки ҳоло ману шуморо гӯш мекунад чунин фикр мекунад: акнун ман мешинам ва бахтамро интизор мешавам, вақтеро ки бахтам механдад. ва ё шояд ба ҳар ҳол болои худ кор карда, он одамоне ки айни ҳол шумо гуфтед инро диданд, нуқтаи афзоиши сармоягузориро шояд хонда самти дурусти корро интихоб карданд. шояд солҳои дароз болои худ кор карда ба ин хуштолеӣ омода буданд. не, нигоҳ кунед. қисмати зиёди миллиардерҳо ба андешаам эҳтимол 95% тасодуфан дар ҷое буданд ки бахташон хандидааст. яъне иқтисодиёт рушд мекунад, ягон соҳааш пеш меравад ва ӯ дар он ҷо будааст, соҳиби ҳамин коргоҳ. инаш бошад дар ин ҷо, ваяш дар он ҷо будааст. бинед, тамоми умр аз он иборат аст ки бахтро доштан душвор аст ва ин бештар тасодуфан мешавад. аммо масъалаи асосӣ чист? мо аслан бояд чӣ кор кунем? ман ба бизнесменҳо ҳамчунин мегӯям. ҳама бизнесменҳо дар паси фоидаанд, дар паси ҳаҷми даромад. бале, ман мегӯям ки аз паси ҳаҷми даромад шудан дар кор нест, балки аз паси эҳтимолияти ба даст овардани он шудан дар кор. масалан, шартан барои ман $10,000 кор кардан бо эҳтимолияти 99% беҳтар аст, назар ба 1 миллион бо эҳтимолияти 5%. яъне вақте ки ин ҷо эҳтимолияти он кам асту он ҷо 99% аст, пас ту боварии зиёд дорӣ ки он ҷо муваффақ мегардӣ. бо эҳтимолияти 99% пул кор кардан боварӣ бахш аст. ин кафолат дорад, ин зарар нест, ин даромади кафолатнок аст. дар он ҷо бошад бо эҳтимолияти 5% 1 миллион кор кардан зиёд, аммо эҳтимолияташ 1 миллион пули хеле зиёд аст, аммо таъби дил нест. дар ин ҷо боз як масъалаи хеле муҳим аст. вақте ки шумо болои худатон кор мекунед ва бо мукаммалсозии худатон машғул мешавед, шумо эҳтимолияти дарёфти нуқтаи инкишофро зиёдтар месозед. ана мағзи гап, яъне худатро ба ин омода кун. бале, ман дар ин масъала чунин як сухане дорам. муваффақият вохӯрии имконият бо омодагии инсон аст. бале, бо шарти кӯшиши зиёд. бале, се чиз аст: имконият, омодагӣ ва кӯшиш. инҳо ҳамдигарро ба қувват мекунанд. дараҷаи омодагиятон чӣ қадар баланд бошад, ин мисли боло баромадан аст. пас ҳамон қадар имкониятҳои бештарро мебинед, ҳамон қадар имкониятҳои бештарро метавонед истифода баред. вақте болои кӯҳ мебароед, аз баландӣ шумо фазои хеле фарохеро мебинед. дар домани кӯҳ бошад, фазои маҳдудеро мебинед ва чун шумо худатонро инкишоф медиҳед, шумо болои кӯҳ мебароед ва бароятон имкониятҳои бештар фароҳам меояд. имконият, омодагӣ ва кӯшиш. лутфан банди сеюмро шарҳ диҳед.
кӯшишу ғайрат ҳам хеле муҳим аст барои он ки вақте инсон болои кӯҳ мебарояд, дар кадом як лаҳзае ӯ меистад ва мегӯяд бароям бас аст. Ҳарчанд ӯ имкониятҳоро мебинад, ҳарчанд ӯ омода аст, вале дигар боло намеравад, чунки мегӯяд ки дигар чӣ дар кор, бароям бас аст. Яъне ӯ ба сатҳи дилхоҳи худ расидааст. Барои ҳамин кӯшиш ҳам хеле муҳим аст. Зимнан яке аз хатоҳои калони аксари соҳибкорон, махсусан ҷавонон дар он аст ки вақте барояшон тиҷорат ё пул кор кардан дар кор аст, аввалин коре ки онҳо мекунанд ин аст ки аз паси имкониятҳои нав ба нав медаванд. ман бошам мегӯям ки бачаҳо имкониятҳо мисли дарёянд. ҳар рӯз миқдори зиёди имкониятҳо чун дарё сӯи ҳама як хел меоянд. танҳо баъзе одамон ин имкониятҳоро намебинанд. баъзе одамон ин имкониятҳоро мебинанд, вале истифода бурда наметавонанд, чунки онҳо сармоя надоранд, онҳо шинос надоранд, онҳо пул надоранд, онҳо дониш надоранд ки чӣ тавр ин имкониятҳоро истифода баранд, гурӯҳи корӣ надоранд ва ғайра. аз ин рӯ вақте дар ин муҳит ҳастед, бо ҷустуҷӯи имконият машғул шудан дар кор нест. бо омода намудани худ бояд машғул шуд. вақте омодагии шумо меафзояд, имкониятҳо ба таври худ аз худ дар ҳаётатон ба маротиб меафзоянд. хеле хуб қайд кардед. худ аз худ, яъне кас набояд аз паси имкониятҳо давад ва ҷӯяд. имкониятҳо ҳар рӯз меоянду мераванд ва ин ҷараёни беохир аст. ва ҷустани идеяҳои нав ва ғайра шарт нест. онҳо хоҳонохоҳ меоянд. агар ту омода бошӣ, имкониятҳо меоянд. вақте ту сармоягузор бошӣ, ин бар аъло намудор мешавад. гапсари он аст ки агар бизнесмен бошӣ, намебинӣ. агар сармоягузор бошӣ, мисол ман ба ҳеҷ ҷо намедавам. ман лоиҳаҳоро намеҷӯям, танҳо мешинам ва мунтазир мешавам. худашон меоянд. бале. лутфан бигӯед, бизнесмен ва сармоягузор одамони гуногунанд. аз ҳам фарқ доранд. онҳо дар ҳақиқат одамони гуногунанд. оё як шахс метавонад ҳам сармоягузор бошад ва ҳам бизнесмен? ва ё ин коро кардан намеарзад? хуб нигоҳ кунед, инҳо одамони чандон гуногун нестанд, курсиҳои гуногунанд. дар ин маврид чунин қоида амал мекунад. нуқтаи нишаст нуқтаи назарро муайян мекунад. яъне нигоҳ кунед, мо ба ин миз менигарем. барои ман ин як манзара аст. аз ҷои шумо манзараи ин миз дигар гуна аст. бале. яъне вобаста ба он ки кас дар куҷо мешинад. хулоса агар шумо бизнесмен бошед, пас шумо ба чизҳо ба таври дигар менигаред, сармоягузор ҳам ба таври дигар. ва воқеан чунин ихтилофи сухан бисёр шунида мешавад. ман рӯйхати калоне дорам. табиист ки дар як вақт дар ду курсӣ нишастан номумкин аст. ман тавсия намедиҳам ба шарте ки агар шумо ба натиҷаҳои олӣ ноил шудан хоҳед. агар шумо бизнесмени миёна будан хоҳед ё сармоягузори сатҳи миёна, пас метавонед дар ду курсӣ шинед. барои чӣ? ва савол, кай кас бояд аз ин ду якеро интихоб кунад? хуб нигоҳ кунед, бале, одатан чӣ хел аст? бизнесмен пулкор мекунад, кораш инкишоф меёбад, пулаш зиёдтар мешавад, бизнесаш фарохтар мегардад ва ӯ баъдан фикр мекунад, бояд якчанд самтро санҷам. ва ӯ пулашро ба дигар самтҳо сармоягузорӣ мекунад. дар натиҷа аслан тамоми умри инсон аз энергия иборат аст. энергия бо таваҷҷӯҳ идора карда мешавад. вақте тиҷораташ фарох мегардад, таваҷҷӯҳаш ба сармоягузорӣ камӣ мекунад ва сармоягузорӣ мемирад. дар он сармояашонро бой медиҳанд. одатан дар он ӯро тарк мекунанд, зарар мебинад ва ғайра. ман чунин бизнесменҳоро бисёр дидам. ва ё ӯ ба сармоягузорӣ рӯ меорад ва дар ин ҷо пули хуб кор мекунад, вале он гоҳ тиҷораташ то рафт паст мешавад. ҳама гап дар таваҷҷӯҳ аст. агар шумо тиҷорати хурд ва сармоягузории хурде дошта бошед, таваҷҷӯҳи шумо мерасад. метавонед ҳардуяшро дар як вақт пеш баред. аммо ягон вақт ё бизнес ё сармоягузорӣ инкишоф меёбад ва шуморо лозим меояд ки қарор қабул кунед. ба кадомаш таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, аз кадомаш даст хоҳед кашид. ана ҳамин лаҳза ягон хусусияти фарқкунанда дорад? лаҳзаи гузариш. хусусиятҳо дақиқ нестанд. ин боз ҳам вобаста аст ба уҳдабароии шахс. кас ҳар қадар уҳдабаро бошад, ҳамон қадар бештар метавонад ду самтро пеш барад. танҳо дар лаҳзаи муайян ҳатто одами уҳдабаро ҳам таваҷҷӯҳи лозимаро равона карда наметавонад. дар охир ӯ ҳатман маҷбур мешавад ки якеро интихоб кунад, ё бизнесро ё сармоягузориро. якеро бояд интихоб кунад. кадомаш сердаромад бошад, ҳамонро. ҳадафи асосии бизнесмен пул кор кардан аст. ҳадафи асосии сармоягузор бошад нигоҳ доштани пул аст. ин ҳарду фарқ дорад. мисле ки мудири хоҷагидорӣ аз муҳосиб фарқ мекунад, ин ҳам ҳамон хел аст. як кас метавонад ҳам мудири хоҷагидорӣ ва ҳам муҳосиб бошад, аммо дар охир ҳамааш бо бадӣ ба анҷом мерасад. зеро ин ду кор ба ҳам зид аст. ин ду корманд бояд ҳамдигарро назорат кунанд. бале, бояд ҳамеша назорат кунанд. ҳоло шумо якчанд самтҳо доред, якчанд самтҳои корӣ. сохтори самтҳои кориятон чӣ гуна аст?
ساختار کاری گروهیتان عمودی است و یا افقی؟ منظورم هر یک بیزنستان با راه خود است و یا یک گروهی مرکزی دارید و آن گروه همه را اداره میکنند؟ نه، من مرکزی گرداندن رو دوست نمیدارم. من ساختاری عمودی رو دوست نمیدارم. همه ساختارهای من افقی اند. یعنی بله. در همه شرکت هایی که سرمایه گذاری میکنم بیشتر از 49% خریداری نمیکنم. هیچ گاه بسته نظارتی نمیخرم و از 25% کمتر هم نمیخرم. در نتیجه من سرمایه گذاری پورتفولی میشوم و من از آن شرکتی میخرم که تأسیس دهنده قوی یا راهبری قوی دارد. طبیعی است که من مجبور نمیشوم که به او تجارت را آموزانم. خود را تشویش نمیدهید. او تجارتش را خودش میداند. شما من تنها آدمانی را میجویم که مشغولیت خودشان را دوست می‌دارند و بعد به آنها سرمایه گذاری میکنم. تمام. همین طریق به من وزارت و یا هولدینگ در کار نیست که با آنها چیکار کردن را گوید. من سهامی مفعول هستم. سهامی مفعول و من لایحه‌های بسیار دارم که سرمایه گذاری کردم. انا برای همین در офиси من تنها 4 کس میشینند. حالا چند سمت کاری دارید؟ طریقی آفلاین خیر میگیریم فوندی خوجگی دهات را. در آن من 7 لایحه دارم. در اسدیلویشن هولدینگ 6 لایحه دارم. و حالا غیر از این پورتفولیوهای شخصی دارم. اونجا 4 لایحه دارم. باز در سمت‌های گوناگون 11 لایحه دارم. تخمیناً 30 سمت. تخمیناً 30. معلوم می شود که شما درباره خواجگی دهات گفتید. آنجا فاند تشکیل کرده اید و آن در سمت‌های گوناگون خواجگی دهات کارها را پیش میبرد. یعنی شما آنها را طبق ساحه‌ها تقسیم کرده اید و آنجا هست چندان طبق ساحه‌ها نه. گپسری آن است که ببینید من سرمایه گذاری کردم در سمتی با قبل خودم خواجگی دهات. در اصل آن خواجگی دهات نیست. آن فوند فراتر از من آن را فوند ضد بحرانی مینامم. بله. چونکه در آن هست مکتبی تامس. آن کلانترین مکتبی تعلیمی شخصی است. باز آنجا باغ‌ها هستند، فابریکه‌های مرغ پروری، عموماً فوند ضد بحرانی. فوند دوم ونچرنی آیتی فوند است. آن بیشتر به سمت امکانیت‌ها رو آورده است. امکانیت‌ها. آن سرمایه گذاری می‌کنید چیپتای لاتاری است که من کوشش می‌کنم درآمد اساسی رو در آن کار کنم. و سمت سوم کاری من است آموزش آنلاین. مرکزی تعلیمی و بازی‌های آنلاین در اساس بلاک چین ساخته شده است. این درجه نوبتی است. همین خیلی گفتن ممکن است. چیپتای لاتاری. بله، بله. فهمیدم. گفتید که در آفیس مرکزی هم 4 کس کار میکنند. این 4 کس اساساً کدام کادرهایند؟ اقتصادچی و یا من یک ادمنستراتور دارم که جوابگری همه کار است. یعنی مدیر اجرا کننده. دوم حقوق شناس. سوم مدیر اقتصادی. چهارم محاسب. 4 کس. و آنها با هر یک واحد تجاری پیوسته در تماس میشوند. ساختار ما چنین است که ما اداره میکنیم 7 سمت را در یک 3 ماه یک بار. ما در نشست‌های شورای مدیران همه شرکت‌ها اشتراک می‌کنیم. همه شرکت‌ها؟ من در آن اشتراک می‌کنم. ما همه‌اش را گوش می‌کنیم. یک روز ما را به همین می‌بخشیم. می‌شنویم که در 3 ماهه اخیر آنها چیکار کردند. از سفارش‌های پیشینه کدامش را اجرا کردند. بودجت را چطور پر کردند و غیره. بعد نقشه‌های 3 ماهه نوبتی و یا 1 سال آینده را دیده می‌بریم. همه‌اش را گوش می‌کنیم و تمام. یعنی ما حسابات را در همه جا استانداردی کننده ایم. یک استاندارد. ما از اول شرطنامه بسته ایم که در هر یک شرکت از روی کدام ماده حساباتی بوخگالتری است. آنها باید رقمی مشخص گیرند و اینجا میمانند. وقتی که میمانند حسابات در من پیدا میشود. برای چی؟ برای من مهم است که همه حسابات یک خیل باشند. نوابسته به سمت کار. بله. برای آنکه شفتالو را با شفتالو و سیب را با سیب مقایسه کردن در کار. بله. برای همین حساباتی من به طور آنلاین است. من میتوانم از دلخواه کنج دنیا 24 ساعت حساباتی هر یک شرکت را بینم. میبینید حسابات را. و آنها حسابات را طوری میفرستند که نوابسته به سمت کاری همش یک خیل است. بله. فایده، ضرر، مشکلات و یا امکانیت‌ها، انکشاف، درآمد، خلاصه همه نشاندادهای مهم. عالی، خیلی خوب. دوستان، این برای من درس خیلی مهم بود. من این سوال را مخصوص دادم. وقتی تو تجارتت را در سمت‌های گوناگون پیش میبری، مشکلات خیلی زیاد خواهد بود. لطفاً هر یک کلمه را با دقت گوش کنید، برای آنکه هر یک کلمه باور کنید یک چند میلیون دلار ارزش دارد که یا به دست میارید و یا از ضرر خودداری میکنید. این را کسی میفهمد که از سر گذرانیده است. در حقیقت همین خیلی است.
خب لطفاً بگویید برای میلیاردر شدن کدام استراتژی نسبتاً بهتر و ثمره بخشتر است؟ یک چند سمت ها را انتخاب کردن و یا یک شرکت را قوی کردن و جهانی گردانیدن، مثال مانند سنیکرز جهانی یا چون کوکاکولا. خب نگاه کنید، از روی تجربه هایتان گویید. اساساً دو سمت اساسی هست که سرمایه را افزودن ممکن است: بیزنس و سرمایه گذاری. بله. مشکلی در آن است که هدف سرمایه گذار نگاه داشتن پول است. بله. پول کار کردن نه، آن را نگاه داشتن برایش مهم است. اگر شما ثروتمندترین آدمان جهانی را بینید، اکثریت آنها بیزنسمنند، نه اینکه سرمایه گذار. بسیاری آنها بیزنسمنند، نه اینکه سرمایه گذار. زیرا هدف سرمایه گذار نگاه داشتن پولش است. بیزنسمن ها باشند همیشه تنها به پیش می روند و عادتا آنها پولی بیشتر کار می کنند. یعنی بیزنسمن ها پولی بیشتر کار می کنند. ها، بیزنسمن ها پولی بیشتر کار می کنند، اما مشکلی در چیست؟ مشکلی در آن است که امکانیت ساختن تجارتی کلان محدود است. در یک سمت. یعنی امکانیت ساختن تجارتی کلان در یک سمت کم است. نظر به موفق شدن در یک چند سمت ها مثل سرمایه گذاران. یعنی وقتی تو سرمایه گذاری، تو امکانیتی بیشتر داری که درآمدی میانه به دست داری. درآمدی نه زیاد و نه کم. 12-15% در یک سال، اما با احتمالیت زیاد. بله. در بیزنس باشد تو میتوانی 100% پول کار کنی، اما با احتمالیت کم. بله. اما اگر پولی زیاد کار کنی، زودتر میلیاردر میشوی. برای همین گفته نمی شود که کدامش بهتر است. اگر تو سرمایه گذار باشی و سرمایه ابتداییت کلان باشد، پس 10-15-20% سالانه کار میکنی. وارن بافت در تمام تاریخ فعالیت خود از همه زیاد سالانه 20% کار کرده است. در سرمایه گذاری. در تمام تاریخ فعالیت خود. بله. در بیزنس مشکلی در آن است که پیش بینی کرده توانستن در کار. پیش بینی کاری که در آینده درآمدناک می شود. وگرنه تمام عمرت را صرف میکنی ولی به هدفت رسیده نمیتوانی. فهمیدم. خب اکثرا در بیزنس های خرد و میانه هنگام انکشاف به آنها ریسورس ها نمیرسند. در بسیار حالت ها از من بسیار میپرسند کردیت گیریم یا با شریکان کار کنیم. اگر شریک گیریم حصه معینی درآمد از دست می رود و کدام نوع شریکان را انتخاب کنیم تا که بعداً درباره تجارت فکر کنیم، چون که عادتاً چنین می شود که شریکی را می گیری، بعد به جای با تجارت مشغول شدن پیوسته با مشکلات شریکت مشغول می شوید. بعضاً همین خیل می شود شریک می تواند بعضاً تو را با پول قوی گرداند، اما سپس به تجارت خلل می رساند. اگر شریک را نادرست انتخاب کرده باشید، در این بابت چی مصلحت می دهید؟ خب نگاه کنید، با من هم بیزنسمن های زیاد، مخصوصا نوکاران، از نبودن ریسورس ها شکایت می کنند، اما هیچ کس از نبودن مغز سر شکایت نمی کند. درست. این چیزی اساسی است. اصلا ریسورس اساسی مغز سر است. من چنین می شمارم که اگر شما فهمیش دقیق بیزنس رو نداشته باشید، پس به شما چقدر پولی که ندهیم شما آن پول رو برباد می دهید. بله. اگر کس فهمیش دقیق پول کار کردن رو داشته باشد، پس او بیشبه کاری کرده راهش رو مییابد، راههای ثروتمندی رو مییابد. نگاه کنید، انسان ریسورس های زیادی دارد، به مانند دانش او، انرژی او، وقت او، شناس های او، قابلیت های او، دوستان او. یعنی انسان در حقیقت ریسورس های زیادی دارد. تنها مشکلی در دیگر چیز است. مشکلی در آن است که انسان نمودهای ریسورس ها را نمیفهمد و فرق نمی کند. او نمیداند که آنها را چطور استفاده برد. نمیفهمد که عموما همین گونه امکانیت ها دارد. بله. میدونید این مثل چیست؟ کس میرود، در این جایش شمشیر است، در این جایش باشد تبر هست، اما میگوید که به من سلاح نمیرسد. فراموش میکند که او این همه را دارد. برای همین من چنین میشمارم که نخست بیزنس رو آموختن در کار. بعد از آموختن بیزنس مدلی درآمدناکی رو یافتن در کار. پس از یافتن بیزنس مدلی درآمدناک، تو میتوانی کسی رو برای فراخ کردن کار دعوت نمایی. و انا بعد معمولا من کورس دارم تشکیل گروهی عالی. چطور گروه رو تشکیل دادن؟ من میگویم که نخست شما خودتون میسبزید. زیرا هیچ کس نمیخواهد که درآمدش رو تقسیم کند. اگر او درآمدی خوب داشته باشد چرا تقسیم کند؟ بله. نگاه کنید، اگر درآمدی شما پست باشد،
пас тамоман шариконро ҷалб кардан дар кор нест, чунки бо даромади паст эҳтимол аст ки ҳама кор бо нохушӣ анҷом ёбад. Ӯ бисёртар мехоҳад, шумо бисёр додан намехоҳед. Дар қатори боло рафтани кор баъзан даромад метавонад паст шавад. Барои ҳамин агар дар тиҷорататон даромади шумо кам бошад, пас бояд кас коре карда даромадро зиёдтар кунад. хуб, шумо коре кардед ки бизнес имрӯз даромади хуб меорад. агар он даромади хуб дошта бошад, ба шумо шарик чӣ дар кор? шумо то он дараҷае месабзед ва инкишоф меёбед ки мустақилона инкишоф ёфтан мумкин то расидан ба потолок ё сақфи худ. бале пас аз ин кор хеле зиёд мешавад. дар ин марҳила низ шарик дар кор нест. аввал намояндае ёбед, ҷонишин, коргарон ёбед, ки бо маош омада барои шумо кор мекунанд. ҳаққи корашон арзон аст. шумо намояндае меёбеду ӯро мемонед ва корро аз дӯши худатон гирифта мепартоед. худро озод мекунед. вазифаи шумо бояд танҳо қарор қабул кардан шавад. сипас шумо инкишоф меёбед, месабзед ва ягон вақт ба шумо каси дигар дар кор мешавад ки ба ҷои шумо қарор қабул кунад, тибқи дигар самтҳо, мисол вобаста ба маркетинг, фурӯш ва ғайра. шумо бошед бо фурӯш, логистика, харид ва ғайра машғул мешавед. аммо ягон кас бояд қарор қабул кунад, яъне шарик одамест ки қарор қабул мекунад. ин на онест ки пул меорад. қарор қабул мекунад ва баъд шумо инкишоф меёбед ва ду каси шумо камӣ мекунед. сипас шарики сеюмро ҷалб мекунед ва ҳамин тариқ рушд меёбед. хеле муҳим аст ки ин пайдарҳам иҷро шавад. мушкили дар он аст ки одамон ягон хел бизнес идеяро мебинанд ва ё бизнесро нав сар карда дарҳол шариконро ҷалб мекунанд. ин ҳамеша бо бадӣ ба анҷом мерасад. 99% нахуст, пеш аз ҳама кас бояд бизнесро омӯзад. омӯхтани бизнес чист? аслан мазмуни ҳама гуна бизнес пеш аз ҳама фурӯш аст. бале фурӯхтанро ёд гиред. агар шумо фурӯхта натавонед, пас ҳеҷ гоҳ соҳиби бизнеси хуб намешавед. бале яъне фурӯхтанро ёд гиред. баъди фурӯхтанро ёд гирифтан шумо соҳиби даромад мешавед. сипас ба шумо бухгалтер дар кор мешавад ки ҳисоботро пеш мебарад. баъд ба шумо дар кор мешавад маркетолог, логистика, истеҳсолот. танҳо баъди даромад доштан бо ин корҳо метавонед боло равед. даромад танҳо он гоҳ ба даст меояд ки агар шумо фурӯшро аз худ кунед ва ба роҳ монед. яъне агар кас аз ҳамаи ин марҳилаҳо гузарад, пас танҳо дар сурати зарур будан он гоҳ метавонад кредит гирад ё сармояеро ҷалб кунад. одатан шариконро барои фарох гардондан ҷалб мекунанд. агар гап сари шарики иқтисодӣ равад, шарики иқтисодӣ барои фарох гардондан. агар гап сари на шарикони иқтисодӣ, балки шарики стратегӣ равад ки шумо бо ҳам рушд меёбед, пас одамеро ҷалб кардан дар кор ки ӯ метавонад дар он самтҳое роҳи ҳал ёбад ки шумо ёфта наметавонед. мисол шахсе ки аз шумо қавитар аст. бале, мисол шумо дар маркетинг сустед, шумо дар фурӯш сустед, шумо дар реклама ва ғайра сустед. пас шарикеро ёбед ки дар ин кор қавист. бале он гоҳ ӯ қарор қабул мекунад. аммо шарик касест ки қарор мебарорад, на касест ки корро аз шумо мегирад. корро касе мегирад ки намояндагӣ мекунад. яъне корро намояндагӣ кардан мумкин аст, аммо қарор баровардан не. бале ва қарорро шарик мебарорад. инро ба дӯши шарик мегузоред. фаҳмо, ин олист дӯстон. ҷавоби хеле олӣ ки айни ҳол дар ҳама самтҳои тиҷорат мубрам аст. лутфан дар ёд гиред. ин ҷои дарднок дар тиҷоратҳои хурду миёна аст. ҷои захми аксарият аст. ҳоло як саволи аҷибе медиҳам. ба фикрам барои шумо ҳам шавқовар хоҳад буд. ошпаз метавонад ба дигарон хӯрокпазиро омӯзонад ва ё ронанда метавонад ба дигарон ронандагиро омӯзонад. шумо собиқ миллиардер ҳастед. ҳоло медонам ки зиндагӣ чунин шуду дар як лаҳза ҳама сарвататонро бой додед, вале аз нав боло меравед. охир мо ин ҳамаро мебинем ку чӣ фикр доред? оё шумо метавонед ба дигарон миллиардер шуданро омӯзонед?